мо мониторингро дар хонаи кӯдакон мегзаронем. ваколатдори ҳуқуқи кӯдак дар Тоҷикистон 3 ҳолати марги атфол аз дасти падар ё модарро дар соли ҷорӣ фоҷиа ва ташвишовар арзёбӣ кард, вале нагуфт чӣ гуна мешавад аз чунин фоҷиаҳо пешгирӣ кард. Миҷгона Бобоҷонзода мегӯяд, марги Хусрави 15-сола дар шаҳри Турсунзода, ки аз шиканҷаи падараш ҷон дод, чораҳои таъхирнопазири ҳимояи кӯдаконро тақозо мекунад. Ман гуфтанӣ ҳастам, ки аз дасти падар ба ҳалокат расидани фарзанд ва чунин амали ваҳшиёнаро содир кардани падару модар, инчунин ман фикр мекунам, ки модар низ шоҳиди ҳамин воқеа буда, бози дигар бурда дар хонаи махсус вай кардан ба то як шабонарӯзи дигар нигоҳ доштан, ин як бераҳмии падару модарро нишон медиҳад. гуфта мешавад, Хусрав барои пулдуздӣ аз сӯи падараш Парвиз Одинаев шиканҷа дида кушта шуд. аз ин пеш шаби 29 ба 30 июн Мадина Ҳалимова аз ноҳияи Фархор 4 фарзанд ва худашро зоҳиран бо қасди худкушӣ ба руди Сурхоб андохт. фарзандонаш ғарқ шуданд, вале худаш зинда монд. Юлдуз Бозорова рӯзи 21 июн ба бадани 3 кӯдаки хурдсолаш кор зад ва духтари 6 моҳаашро кушт. хабарнигорон аз ваколатдори ҳуқуқи кӯдак пурсиданд, ки оилаҳои осебпазирро чӣ гуна муайян мекунанд. агар падар модар ё падару модар ё васию парастор ё дигар намояндагони қонунии кӯдак агар мӯътод бошад, агар масалан мегирем ба ибораи дигар нашаманд, илова ба ин агар маводи дигари мухаддир истифода кунад, агар илова ба ин вай майнӯш бошад, майзада бошад, ҳолатҳои дигаре ки ҳолатҳои муайяни равонӣ бошад, бале ин ҳолатҳо ошкор карда мешаванд ва кӯдакон аз ин оилаҳо гирифта мешаванд. дар ҳақиқат ин гуна рӯйхатҳо ҳастанд, аммо як чизро бояд қайд кард, ки ҳамин гуна рӯйхатҳо танҳо дар доираи маҳалли алоҳида карда мешаванд. ҳарчанд намояндагони ин ниҳод иддао доранд, ки ҳолатҳои нақси ҳуқуқи кӯдаконро пайгирӣ намуда барои ҳифзи ҳуқуқи онҳо талош мекунанд, Фарҳод Одинаев, фаъоли иҷтимоӣ, дар Аврупо назари дигар дорад. агар мо ин масоили ин вазъи иқтисодӣ паст ва вазъи иҷтимоӣ паст, вазъи ҳуқуқи инсон ки риоя намешавад дар Тоҷикистон, ҳама ин паст аст ва бо назардошти ҳама ин бо вазъи равонии мардум ҳам поин рафтааст, ҳама инро ба назар гирем, мешавад гуфт, ки ваколатдори ҳуқуқи кӯдак дар Тоҷикистон аслан вуҷуд надорад. касе нест, ки инсонҳои болиғро муҳофизат кунад, куҷо расад ба кӯдакҳо. ба иттилои омбудсмени ҳуқуқи инсон, имсол ҷиноятҳо аз сӯи кӯдакон 18% кам шуд, вале хушунати зидди онҳо 30% афзуд. вокуниш ба ин зӯровариҳо бештар пас аз воқеа аст, то пеш аз вуқӯъ ва ҳанӯз чораҳои ҷиддии пешгирӣ корбаст нашудааст.